ҳамҷиёрони арҷуманд салом. боз имконият фаро расид ки мо оиди хабарҳои ҷиноятӣ ва фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ба шумо маълумот диҳем. дар барномаи имрӯза баъзе аз кирдорҳои ҷиноятиро манзур медорем ки бо оқибатҳои нороҳаткунанда ба ҷомеа таъсири манфӣ гузоштаанд. бо шумо ҳастам Рухсор Таваллузода. пайваста аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ амалиётҳои махсуси пешгирикунанда ва ошкоркунии ҷиноятҳои вобаста ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир доир гардида миқдори зиёди маводҳои нашъадор дарёфт ва мусодира карда мешавад. дар натиҷаи як амалиёти бо барори кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҳамадонии вилояти Хатлон боз 2 нафар гумонбар барои интиқол ба муомилот баровардани 50 килограмм воситаҳои нашъадор боздошт гардиданд. гузориш дар ин хусус. муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, моддаҳои психотропӣ, прекурсорҳо ва ҳабҳои синтетикӣ ба гурӯҳи ҷиноятҳои махсусан вазнин дохил буда, бевоситаи шакли ҷинояти басо хатарнок бар зидди саломатии инсон таъсири барқарор нашаванда дорад. ин шакли ҷиноят, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор мушкилотест ки як ё ду кишвари оламро не, балки сайёраро дар ташвиш гузошта, яке аз манбаъҳои асосии маблағгузории ҷиноятҳои террористию экстремистӣ аст. мутаассифона дар заминаи кирдорҳои ҷиноятии нашаҷалобон насли солими ҷомеа, хусусан ҷавонон бо ҳар роҳу восита аз таъсири истеъмоли воситаҳои нашъадор заҳролуду вобаста шуда, солимӣ ва ояндаи худу пайвандонашонро зери хатар мегузоранд. дар рафти амалиёти бо барори оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон 2 нафар гумонбари ҷинояти нашъаҷалобӣ, сокинони ноҳияи Рӯдакӣ Раҳматуллои Файзулло Нусратович соли таваллудаш 1976 ва Сафолов Олим Шодибекович соли таваллудаш 1979ро дастгир карда, аз онҳо ба миқдори махсусан калон 50 килограмм воситаҳои нашъадори гуногун, 30 килограмм ҳашиш ва 20 килограмм афюн дарёфт карданд. мо бо рафиқам Олимҷон 50 кило гашиш ва афюнро гирифта خواستیم که بفروشیم با فایده بینیم. از طرفی کارمندای میلیسا ما دستگیر شدیم. البته این 2 گمانبر با چنین جنایتی مخصوصا وزنین دست زدنشان تصادفی نبوده. برای عملی کردن چنین کرداری خطرناک جنایت نشجلابی قبلا مصلحت و نقشه گذاری کرده روند تفتیشی پرونده جنایتی وابسته به حالت مذکور و ادامه چاره‌بین‌های اپراتیوی کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه میر سعید علی حمدانی شریکان جنایتی آنها را نیز آشکار خواهد کرد. در که مسئولیت و مهارت اپراتیوی کارمندان میلیسیا باعث شد که چنین مقدار مخصوصا کلان واسطه‌ای نشدار از انتقال به دیگر کشورهای نزدیک و دور پیشگیری کرده شده، آسیب پذیری صدها شهروندان سالم و آبروی دولت و ملت در عرصه بین الملل از چنین اسنادهای احتمالی حفظ کرده شد. نسبت گمانبران جنایت مذکور با ماده 200 قسم 4 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده. طبق تفسیر ماده اشاره شده مهلت ادای جزای گمانبران طولانی خواهد بود. از چنین کردار خطا یا قصدن جنایتی گمانبران جامعه شهروندی برای خود باید درس عبرت گرفته درک نمایند که بیرون پا نهادن از طلبات قانون حتما آزادی شخص را محدود می‌سازد. пешгирӣ аз муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъадор ва мусодираи мухаддироти навъи ҳашишу метамфетамин бо вазни 2 килограмм натиҷаи амалиёти бо барори кормандони раиси кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ аст ки дар ҳафтаи гузашта ба даст оварданд. дар ҷинояти мазкур 3 нафар аз сокинони ноҳияи ҳамадонии вилояти Хатлон гумонбар мебошанд. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ. яке аз сарчашмаҳои маблағгузории гурӯҳҳои ҷиноятии харобкор муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ба шумор меравад. аз ҷониби кормандони раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар натиҷаи амалиёти бо барори оперативӣ ҳадафи ҷиноятии як гурӯҳи нашъаҷалоб ошкор карда шуд. ҳамчун гумонбар 3 нафар дастгир ва аз онҳо 2 килограмм воситаи нашъадори ҳашиш ва як миқдор метамфетамин мусодира гардид. нахуст зимни амалиёти махсуси кормандони раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ шаҳрвандон Давлатов Мақсад, Давлатов Суҳроб солҳои таваллудашон 1995 истиқоматкунандагони ноҳияи ҳамадонии вилояти Хатлон зимни ба муомилот баровардани воситаи нашъадор дар ҳудуди ноҳияи мазкур дастгир карда шуданд. номбурдагон бо ҳам риштаи хешу таборӣ дошта ҷои оне ки дар ин сину сол ба ягон кори манфиатовар машғул мегардиданд баръакси пайроҳаи ҷиноятиро пеша намуданд. маврид ба зикр аст ки
агар онҳо боздошт намегардиданд шояд чандин нафари дигарро мубталои нашамандӣ мекарданд. дар идомаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯи ҳамзамон нафари дигар Шарипов Абдухолиқ соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи совхози Турдии ноҳияи Ҳамадонӣ ки аъзои фаъоли ин гурӯҳ мебошад ва гузаштаи доғдори ҷиноятӣ дорад дастгир карда шуд. зимни тафтишот муайян карда шуд ки ҳар кадоме аз дастгиршудагон бо мақсади ба муомилот баровардани воситаҳои нашаддор вазифаҳои гуногунро иҷро карданд. бо маслиҳати пешакӣ ин воситаҳои нашаддорро аз дигар ҳамаслакони ҷиноятиашон қабул намуда мақсадашон ба муомилот баровардан ва аз ин ҳисоб ба даст овардани манфиат буд. ами Абдухолиқ пеш рафтем ядбор гап задем 2.5 кило маводи мухаддир чарз додан ма даст суроб додам. дар умум чанд сум бояд шумо фоида медидед? аз якум маротибаш 1,500 аз дуюм маротибаш 3,000 2000. дар умум 3,500 бояд фоида медидед? бале. айни замон нисбати дастгиршудагон тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. мақсад аз татбиқи ҷазо ислоҳи содиркунандаи ҷиноят аст, аммо на ҳамеша маҳкумшудагон баъди адои ҷазо ислоҳ мегарданд. дар натиҷаи доир намудани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони раёсати кофтикои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар чанд марҳила содир намудани ҷинояти дуздиро ошкор намуданд, ки аз ҷониби як нафар пешсудшуда анҷом дода шудааст. гумонбаршуда Раҳмонов Фирӯзҷон Исломиддинович соли таваллудаш 1995 сокини кӯчаи Асирии шаҳри Душанбе, ки қаблан бо ҳамин шакли ҷиноят ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда буд, боз дар давоми моҳи марти соли 2025 бо истифода аз роҳи воситаи гуногун аз терминалҳои ҳудуди пойтахт ва шаҳри Хуҷанд маблағҳои пулиро барои пинҳонӣ аз они худ намудааст. چقدر مبلغ پولی تصرف کردین طریق بانکمات؟ 45,000 سومون. فقط از شهر دوشنبه ها؟ آه. از شهر خوجان چی؟ 16,000. 16,000. Рамонов Фирӯзҷон бо ин кредитори худ ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди пардохт ТЖ ба маблағи 41800 сомонӣ ва ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди васл 17270 сомонӣ зарари пулӣ расонидааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати гумонбаршуда бо дастрасии моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар раёсати тафтишотии вазорати корҳои дохилӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда шудааст. мақомоти милитсияи пойтахт ҳафтаи гузашта 4 ҳолати бо роҳи догхонӣ ва навиштани тумору таштоб машғул шудан ба сайру ҷоду мушкилкушоӣ дармонбахшии дурӯғини мардумфиребонро ошкор намуданд. ҳуқуқбаёнкунандагон бо баҳонаи догхонӣ ва навиштани тумору таштоб ба сайру ҷоду ва дармонбахшӣ машғул гардиданд. дар натиҷаи санҷиш ва коркарди ахбороти оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҳолатҳои ошкор гардид, ки боиси таассуф аст. шарҳи мардумфиребиҳои боздоштгардидагон дар гузориши майёри милитсия Сироҷдини Шакурӣ. оё метавон бо истифода аз чунин карта тақдир ва ояндаи инсонро муайян сохт? албатта ки не. ҳар нафари солимфикр ва шахси андешаманд ба хубӣ дарк мекунад ки ҳар сухан ва амалу кирдорҳои фолбинону соҳирон куллан мардумфиребист. агар онҳо тақдири ояндаи инсонро муайян карда метавонистанд, пеш аз ҳама вазъи зиндагонии худро беҳтар сохта аз амалиёти кормандони милитсия пешгирӣ мекарданд. вале нигаронии мо аз боварӣ ва эътимоди баъзе аз шаҳрвандон ба ин тоифаи муфтихӯрон аст. зеро тибқи таҳлилҳо яке аз сабабҳои аз байн нарафтани фолбинону ҷодугарон маҳз эътимод ва боварии шаҳрвандон ва гарм нигоҳ доштани бозори соҳирон аст. кадом гумроҳшудагоне ки меояд ба назди ҳамин таври одамҳо хубош гӯяд ки ман мусалмон нестам, ӯ беҳтар мебошад. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе пайваста талош менамоянд фолбинону ҷодугарон боздошт ва ин амали хурофотӣ аз байн бардошта шавад. танҳо дар як ҳафтаи сипаришуда дар натиҷаи баргузории чорабиниҳои мақсадноки оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт 4 далели машғул шудан ба фолбинӣ ва сайру ҷоду ошкор карда шуданд. аз ҷумла кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ шаҳрванд Саидова Нухонав сокини 58-солаи шаҳри Душанберо ҳангоми машғул шудан ба фолбинӣ дастгир намуданд. ӯ дар манзили истиқоматиаш шаҳрвандонро қабул намуда бо истифода аз карта гӯё тақдиру ояндаи шаҳрвандонро муайян ва барои беҳбуд ёфтани вазъи иҷтимоӣ, пешбурди фаъолиятҳои тиҷоратӣ ва хуб намудани муносибатҳои оиладорӣ амалҳои фолбиниро иҷро мекард.
دختر میآید میگه که بچه قطعی گرمی میکنه همین خاک میگیری میخونم این خاک سفید خاک میگیری میخونم میگم در روی پلتا میمونه اما میشه گرمی. همزمان ضمن سنجش یک چند نفر شهروندان که برای فولبینی به نزد نامبرده رفتند به میلیسیا دعوت کرده شده کارهای فهماندهی گذرانده شدند. اما پیش همه خواهر رفتم که منم برای بیند که همین زندگیم برای اعلام شده خواهان یک بار منم خطم دید. نسبت سعیدова Нухонав дар асоси моддаи 482 кодекси ховайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаримаи маъмурӣ ба андозаи 80 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 6000 сомонӣ таъин карда шуд. Кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Фирдавсӣ низ ду далели машғул шудан ба фолбиниро муайян намуданд. Муродов Шӯҳрат сокини 40-солаи шаҳри Ҳисор ки муддати 9 сол аст фолбинию ҷодугарӣ мекунад, ин амали ношоистаро василаи пешбурди зиндагонӣ ва ба даст овардани манфиати молиявии худ қарор додааст. гарчанде худи ӯ ба иҷро шудани гуфтаҳояш боварӣ надорад, мутаассифона шаҳрвандони сабукфикр аз ӯ дармони дард ва пешгӯии тақдири ояндаи худро меҷӯянд. Муродов Шӯҳрат бо истифода аз карта шаҳрвандонро фолкушоӣ намуда барои кушоиши кор, беҳтар намудани муносибати зану шавҳар, гармӣ ва дигар амалҳои хурофотиро иҷро намуда бар ивази он аз шаҳрвандон маблағҳои гуногун ба даст меовард. баъзеш мебиё мегӯ ки ман квартираантум хай арзон намеша ба мисол ками кам 800 сум мисол 1000 сум. инчунин аз ҷониби кормандони шуъбаи мазкур Асоева Ҳурумбӣ сокини 47-солаи шаҳри Душанбе низ ҳангоми машғул шудан ба фолбинӣ дастгир карда шуд. ӯ низ муддати тӯлонист шаҳрвандонро фиреб намуда ба фолбинию соҳирӣ машғул будааст. мисол фикри ягон каса мекуна ягон духтара мекуна маълумоти динӣ надорам карда яхдам пушаймонам дига такрор намеша. Кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино низ як далели машғул шудан ба фолбиниро ошкор намуданд. гарчанде қаблан Каримова Насима сокини 43-солаи шаҳри Душанбе барои машғул шудан ба ин кирдори хурофотӣ дастгир ва нисбаташ чораҳои дахлдори қонунӣ татбиқ гардида бошад ҳам, вале номбурда аз ин амал даст накашидааст. фолбиниро пайваста идома дода дидаву дониста талаботи қонунгузориро вайрон намудааст. аз ман хоҳиш кард ки биё як бор моя ба ҳамин карта буд бин картаотон шумо дида метавонед ҳамин духтари амаамро бино аз ман хоҳиш кард ки вайро мисол гармӣ кунам, мисол шавҳараш гӯя зан дорад, зан гирифтагӣ буд вай келинашонам ҷештагӣ буд. бо назардошти ислоҳнопазир будани Каримова Насима ва бо дастрасии далелҳои ҷамъоварӣшуда нисбаташ бо моддаи 240 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. ҳамзамон якчанд нафар шаҳрвандоне ки барои фолбинӣ ба ӯ муроҷиат намуданд ба милитсия дастрас карда шуда ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ ва чораҳои таъсиррасони қонунӣ андешида шуданд. бори дигар ба иттилои шаҳрвандон расонида мешавад ки милитсия то пурра аз байн рафтани фолбинону соҳирон фаъолиятро дар ин самт пурзур мекунад. шаҳрвандоне ки ба назди ҷодугарон мераванд онҳо низ дастгир ва дар доираи талаботи қонун ба ҷавобгарӣ ҷалб мегарданд. аз ин рӯ аз кулли ҷомеа хоҳиш карда мешавад ки барои пурра аз байн бурдани фолбинӣ ва раҳо намудани шаҳрвандон аз банди хурофоту ҷаҳолат бетараф набошанд ва ба мақомоти милитсия мусоидат намоянд. хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамкорӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таълимӣ дар фазои тантанавӣ ба хонандагоне ки ба синни 16-солагӣ расиданд шиносномаи шаҳрвандӣ тақдим намуда истоданд. ҳамкоронамон дар ин хусус гузориш таҳия намуданд. роҳбарияти хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ баҳри сари вақт таъмин намудани хонандагон бо шиноснома чораҳои зарурӣ андешида ташкили корҳои фаҳмондадиҳӣ ва чорабиниҳои бо тантанаи шиносномасупориро дар ин самт омили таъминкунандаи фаъолияти нақшавӣ медонад. ин навбат бо иштироки муовини сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ полковники милисия Раҳмонализода Раҷабмоҳ Файзалӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 63 ноҳияи Шоҳмансур чорабинии шиносномасупорӣ бо хонандагон ташкил ва дар фазои бо тантана 20 нафар хонандаи синфҳои болоӣ бори аввал ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсият гирифтанд. ман Холова Оймо хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 63 мебошам
و миннатдории худамро ба вазорати корҳои дохилӣ мерасонам ки имрӯз ба муассисаи мо омада шиносномаҳои моро сари вақт ба мо супориданд. пеш аз супоридани шиноснома маълумот оиди қоидаҳои шиносомадориро ба хонандагон фаҳмониданд. ҳамзамон қайд гардид ки ҷаҳони имрӯз бо суръат рушд карда истодааст ва технологияи наву муосир ихтироъ гарда дар ҳама самтҳои иҷтимоию иқтисодӣ пешравиҳо мушоҳида мегардад. дар ҷомеаи имрӯз мутахассисони бо таҷрибаю соҳибкасб ва забондон зарур аст. бинобар ин наврасону ҷавононро зарур аст ки дар фикри интихоби касби муносиб бошанд ва барои мутахассис шудан кӯшиш намоянд. тавре масъулин иброз доштанд чунин чорабиниҳои шиносномасупорӣ дар ҷумҳурӣ ба роҳ монда шуда марҳила ба марҳила хонандагони ба синни 16-солагӣ расида бо шиноснома таъмин карда мешаванд. ҳамин гуна иқдоми созанда ва рӯҳбаландкунандаи шиносномасупорӣ бо тантанаро гурӯҳи корӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 35 деҳаи вашгирди ноҳияи Файзобод гузаронинданд. гуфтанд ба маврид аст ки имрӯзҳо таваҷҷӯҳи хоса ба он нигаронида шудааст ки хонандагони ба синни 16-солагӣ расида хосатан хатмкунандаҳо сари вақт ба шиноснома таъмин карда шаванд, то ин ки баҳри ҳуҷҷат супоридан ба маркази миллии тестӣ ва соҳибкасб шудани наврасон монеа пеш наояд. дар чорабиние ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 4 шаҳри Турсунзода баргузор гашт, асосан хатмкунандагон ва хонандаҳои синфҳои болои иштирок доштанд. хонандагон вобаста ба раванди ба расмиятдарории шиноснома маълумоти зарурӣ гирифтанд. дар идома 20 нафар хонанда дар вазъияти тантанавӣ шиносномаи худро ба даст гирифтанд. зимни суҳбати озод масъулини хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирӣ дар баробари низоми шиносномадорӣ оид ба вазъи имрӯзаи ҷаҳони муосир, барномаҳои давлатӣ вобаста ба ҳаёту фаъолияти ҷавонон, пешгирӣ аз кирдорҳои зиддиҳуқуқӣ ба хонандагон маълумот дода, онҳоро ба иҷрои амалҳои фоиданоки ҷамъиятӣ даъват намуданд. тамошобинони гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барнома. мақсад аз таҳия ва пешниҳод намудани хабарҳои ҷиноятӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо огоҳ намудани шаҳрвандон, бахусус ҷавонон аз оқибати кирдорҳои зиддиҳуқуқӣ ва ҷавобгарӣ он мебошад. дар ин замина кӯшиш менамоем ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон саҳм гузорем. то барномаҳои дигар сарбаланду хушрӯз бимонед. хайр.